як идея ҳастанд ки вақте канорашон аз ишқ суҳбат мекунӣ, механданду мегӯянд ишқ дигар чист, магар вуҷуд дорад? нигоҳ ба хандаи ин одамон накун. ин хандаашон аз ҳазор гирья бадтар аст. инҳо ҷигарашон барои ишқ сохта ки ин тавр аз ишқ мегӯянд. ин одамҳо замоне ошиқ буданд, вале бо чашмҳои худашон хеле чизҳоро диданд, хеле чизҳоро шуниданд ва ангуштаи худро дар ҳалқашон карда ва ҳарчи ишқу эҳсос буд боло оварданд. аз ҳамон замон мутанаффир шуданд, аз ишқ, аз муҳаббат, аз ҳарчи эҳсос. инҳо як рӯзе як ҷои боз ҳам ошиқ мешаванд, вале худо медонад чӣ қадар тӯл мекашад то аз таҳи дилашон бори дигар ба касе эътимод кунанд.